Салом духтарам казо, хуш омадем ба канали мо. Умедворам ки сеҳату саломат ҳастем. Духтаро, аз шумо ман узр мехоҳам, камтар овозим гирифтагиай. Мо вақте ки ай Дубай ба Тоҷикистон омадем, ҳаво иҷода хунук буд ва ман бемор шудам. Барои ҳамин натонистам дара видео карда бахшиши зиёд мепурсам аз шумо духтаро. Мо пересадка кати рафтем душанбе, барое ки рӯзои наздик да билет набуд, ай через Узбекистон билет буд. ҳамуда мо ай Дубай Тошкент рафтему, ба ай Тошкент шав душанбе рафтем. Кӯдако бояд 12 декабр да каникул мебиромадан, лекин бисёри бадзиқ шудан. Ваъда даша гуфтан ки билет гирем то ки Тоҷикистон равем. Баъд ҳамда дадаш билет кофту через Тошкент ки ёфт. Баъд через Тошкент 1 декабрда мо Тоҷикистон омадем. Духтарое ки хавотир шудан, пурсидан мо киҷо рафтем. Раҳмат шумода духтаро. Бисёриҳо комментариҳои хуб навистанд. Будан духтарое ки бо комментариҳои безеб навистанд ки барои чӣ то охира намегӯед ки куҷо рафтен. Ман дар ниятам буд ки баъдаш дара видео карда мепартом, лекин аз сабабе ки бемор шудам натонистам дара видео партофта. Барои ҳамо бахшиш мепурсам аз шумо духтаро. Камтар аз самолёт сёмка кардам. Ай боло гуфтам нишон тим шумо да духтаро тамошо кунед. Ба шумо тамошои бо фароғат. бурда бошед. ҳовизшумандаамонро боз ба зери курсии дар пешистода ё барахчае дар болои курсии шумо буда ҷойгир намоед. такяи курсиро рост намуда тасмаҷаҳоро ба миёнатон бандед. лутфан дар вақти фуруд омадани ҳавопаймо аз бӯбӯи электронӣ ва телефонҳои мобилиро истифода набаред. Барои диққататон ташаккур. Уважаемые пассажиры, через 20 минут наш самолет произведет посадку в международном аэропорту города Душанбе. Температура воздуха в районе аэропорта будет 7 градусов выше нуля. Просьба ко всем пассажирам занять свои места в креслах, открыть шторки на иллюминаторах и убрать откидные столики. Если вы пользовались ручной кладью во время полета, просим вновь поместить под сиденье впереди стоящее кресло или на багажную полку. Спинки кресла привести в вертикальное положение и пристегнуть привязные ремни. Напоминаем вам о воздержании.
унвон ва хоҳароне ки кор кардан мехоҳад шуморо хоҳарамон Фарзона ба кор даъват менамоянд. Касоне ки ба командаи Фарзона регистратсия мешавад, аз тарафи Фарзона як парфюм ба он шахсоне ки регистратсия мешаванд тӯҳфа карда мешавад. ба ғайр аз ин, шумо метавонед дар компания кор карда тӯҳфаву бонусҳои зиёдеро ба даст оред. ғайр аз ин, Фаберлик ба шумо маоши хуберо медиҳад, ки шумо метавонед тамоми камбудиҳои худро бартараф созед. ҳатман духтароне ки шавқи кор кардан доред, ба рақамҳое ки дар рӯи экранатон мебинед дар тамос шуда бо хоҳарамон кор кунед ва барои регистратсия шуданатон соҳиби як парфюм бишавед. духтарон, мо падару модармонро нагуфта омадагӣ будем. Мо нахостем ки ваё хавотир шаванд. Барои ҳамон мо шаби аввал гостиницада истодем. Меҳмонхона дар 103 микрорайон ҷойгирай. Кондитсионераш кор мекуна. Иҷа беҳад хунукай духтаро, назар ба Дубай. Хайр хидмотда уже зимистонай. Барои ҳамо беҳад хунукай. Бо ҳамон шабе ки мо омадагӣ будем, шамоли сахт буд. Саҳараш уже борон боридеса буд. Барои ҳамо беҳад хунук буд иҷа. Хайнам хеле меҳмонхона буд. Мо шаби аввал даамҷа истодему. Баъд аиҷа рафтем. Бо завтракам дошт иҷа, лекин мо завтрак накардем, барое ки соатҳои 4 хидмон мо дуромадем меҳмонхона. Баъд завтрак накардем, лекин иҷа завтракам дошт. духтара нигоҳ кунед, барфи аввалай хидмотда барф боридесай. Чӣ хел кӯдако хирсан шидан, ҳамамон хирсан шидем. Ма кӯдако кати беҳад барфа нағз мебинем. Нигоҳ кунед чӣ хел барфи хушрӯ боридесай хидмотда. Хайрият ки ҳамин вақт омадем, барфа дидем. духтаро ҳоли маълум нест чанқа истодани мо дар Душанбе. Мо кӯдако беҳади бадзиқшидагӣ буданд. Барои ҳамо омадем. Ҳоли планмонро намедонем чияй ояндада. Ҳарчӣ ки худо хост ҳамон мешава иншоалло. Ма иҷа оста кору бори хонада сар кардам. ҳама чия шуда оста чизое ҷобаҷо кардан дар корай. Здравствуйте всем. Я пришла из школы. А сам люди? M&M's. Tüm M&M's. Команда iki tane. Футбол. Зачем?